Бародари азиз, як масъала зикр мекунем, баъд аз он боз, иншоалло, зангҳоро қабул мекунем. Инам як ба манзилати як савол. Масъала: ҳаҷ фаврӣ воҷиб аст, ҳатмӣ ҳаст, яъне фарз аст, ё ин ки алат-тарохӣ, яъне вақташ васеъ ҳаст? Як одам пулдор шуд, пули ҳаҷро дорад, ҳозир ба рафту омадаш мерасад ва то омаданаш аҳлу оилаш бо пули изофагӣ дорад. Ҳаҷ ҳамин сол фарз аст ё соли оянда равадам мешавад? Ин масъала, қавли саҳеҳ ҳамин ки ҳамин сол пулдор шудед, ҳаҷ ҳамин сол фарз аст. Далелаш, Аллоҳ таоло мегӯяд ки وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم, ва шояд ки аҷали онҳо наздик бошад. Масалан, агар одам дар як биёбон зиндагӣ мекунад, вақти намози пешин соати 12 даромад, хай, кор карда истодааст дар сари заминаш, масалан, вақти аср соати 4 медарояд, яъне аз соати 12 то соати 4 вақти пешин аст. Дуруст аст ки намозро дар вақташ хондан савобаш азим ҳаст, лекин соати 1 хонадам мешавад, соати 2 хонадам мешавад, гуноҳ намегирад, соати 3 хонадам гуноҳ намегирад, чунки ҳоли вақти пешин аст. Як одам кор карда истодааст, гуфт ки хай, келин гуфт, занака, таом кай тайёр мешавад? Гуфт ки соати 1:30. Хай, гуфт, якбора 1:30 ба корбурӯ мекунаму ҳам таҳорат мекунам, намоз мехонам, ҳам таом мехӯраму баъд бо ба кор бармегардам, гуфт. Яъне намози пешин соати 12 даромад, ин соати ба 1:30 партофт намоза, 1:30 мехонам, лекин соати 1 аз дунё гузашт. Оё рӯзи қиёмат ба намози пешин ҷавобгарӣ кашида мешавад, азоб дода мешавад ё не? Не. Барои чӣ? Барои он ки ҳоли вақт васеъ буд. Хоб, ҳамин саволо як кас доданаш мумкин ки хай, ваям мурданаш мумкин буд, мана мурд ку, барои чӣ вай Аллоҳ таоло ҷазо намедиҳаду одами ҳаҷҷа ба соли оянда мепартофтагие ҷазо медодааст? Бояд мо мегӯем ки дар муддати, яъне аз ин намоз то он намоза мурдан эҳтимолаш камтар аст, лекин аз ин сол то соли оянда эҳтимоли мурдан зиёдтар аст. Фаҳмидед? Эҳтимоли аз ин намоз то он намоз мурдан камтар аст, яъне дуруст, мумкин аст ки як одам аз намози хуфтан то бомдода нарасад, лекин эҳтимоли зинда монданаш бисёртар аст. Лекин аз ин сол то соли оянда як соли дароз аст, эҳтимоли зинда мондан, эҳтимоли мурдан бисёр аст. Мумкин мурад. Фақат мурдан ба 60-солаю 70-солаҳою 90-солаҳо нест. Я заминларза мешавад, Аллоҳ паноҳ диҳад, я садамае мешавад, чӣ хеле ки имрӯз зиёд аст, я лифт афтиданаш мумкин аст, як ҳодисае мешавад, инсон аз дунё вафот мекунад. Бинобар ин Аллоҳ таоло дар сураи Аъроф, ояти 185 мегӯяд ки وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم, эҳтимол аст ки аҷали онҳо наздик бошад. Хоб, аҷали онҳо наздик бошад, яъне эҳтимол аст ки дар муддати як сол вафот кунад. Агар вафот кунад, ҳаҷ нокарда аз дунё гузашт, ҳол он ки Аллоҳ таоло барои ӯ ҳаҷро фарз карда буд, ӯ қудрат дошт, имконият дошт, вале ҳаҷ накарда аз дунё гузашт, ин ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. Ва ин оятро дар Муснади Имом Аҳмад ҳадисе ҳаст, ҳадиси Ибни Аббос رضي الله عنهما. Гуфтанд ки ҷаноби Расулуллоҳ صلى الله عليه وسلم чунин фармуданд ки تعجلوا إلى الحج فإن أحدكم لا يدري ما يعرض له. Ба ҳаҷ шитоб кунед, чунки яке шумо намедонад ки чӣ ҳодисаҳое рӯй медиҳад. Яъне ҳамин ки қудрати ҳаҷ рафтан доред, ҳаҷ равед, чунки яке шумо намедонад ки то соли оянда чӣ ҳодисаҳо рӯй медиҳад. Яъне эҳтимоли мурдан, эҳтимоли аз байн рафтани мол ҳаст. Баъд гуфта мегардед ки о, як вақти қудрати ҳаҷ рафтан доштаму нарафтам да, акнун мана камбағалу қарздор шудам. Бояд мерафтед охир, то ин ки камбағалу қарздор нашавед. Хоб, ин ҳадис дар Муснади Имом Аҳмад аст. Шуайби Арнауд رحمة الله عليه гуфтанд ки حسن, ҳадиси ҳасан аст. Яъне ҳадис сароҳатан далолат мекунад ки Пайғамбар صلى الله عليه وسلم تعجلوا إلى الحج, ба сӯи ҳаҷ шитоб кунед, ҳамин ки фарз шуд, равед, чунки якеи шумо намедонад ки чӣ ҳодиса рӯй медиҳад то соли оянда. Ибни Рушди Ҳафид, Алқуртубӣ, Ал-Андалусӣ раҳматуллоҳи алайҳ гуфтанд, ки اختلفوا هل هي على الفور أو على التراخي. Уламо раҳматуллоҳи алайҳ ихтилоф карданд, ки ҳаҷ фаврӣ ҳаст ё على التراخي, яъне ҳатман ҳозир равед ё ки соли оянда раведам мешавад. Дар китоби Бидоятул Муҷтаҳид қавли якум ихтилофро зикр карданд. Қавли якум على الفور аст, ҳаҷ ҳатмӣ, ҳамин ки ҳамин сол пулдор шуд, ҳамин сол бояд равед. Ин мазҳаби ки аст? Мазҳаби имом Абу Ҳанифа раҳматуллоҳ алайҳ ва мазҳаби Молик ва мазҳаби имом Аҳмад аст, яъне ҷумҳури уламо, аксари уламо. Се мазҳаб аз байни чор мазҳабҳои машҳури аҳли суннат гуфтанд, ки ҳаҷ على الفور ҳатмӣ ҳаст ва имоми Шофиӣ гуфтанд, ки على التراخي, яъне пулдор бошаду соли оянда равадам мешавад гуфтанд, лекин қавли заиф аст қавли имоми Шофиӣ, қавли ҷумҳури уламо дуруст аст. Ибни Қудома раҳматуллоҳ алайҳ дар китоби Муғнӣ гуфтанд, ки مسألة, як масъала: فمن فرط فيه حتى توفي. Як одам ҳаҷ пул дошт, имконият дошт, саломатӣ дошту нарафт, حتى توفي, ҳатто вафот кард, أخرج عنه من جميع ماله حجة وعمرة ёки أخرج عنه, яъне أخرج шавад валияш, меросхӯрош, фарзандош бояд аз моли ҳамин майит пеш аз тақсимоти мерос қарзи ҳаҷҷу умраро барорад, як пуле барорад, ки ба рафту омад ва ҳаҷҷу умра кифоятӣ кунад. Ҳамин қадар мола барорад, ҷудо кунад, то ин ки аз номи ин як одам, хоҳ аз фарзандош, хоҳ аз бегонагон, як одаме ки ҳаҷ кардааст, рафта бояд ҳаҷҷи бадал карда ояд. Бубинед масъаларо: агар рафту فرط, яъне қудрат дошту нарафт. Як одаме ки қудрат надошт, вай Аллоҳ таоло рӯзи қиёмат намепурсад, барои чи ҳаҷ наомадӣ гуфта намепурсад. Аллоҳ таоло медонад, ки ӯ қудрат надошт, барои ӯ фарз набуд. Аммо як одаме ки фарз буд, бепарвоӣ карда нарафту вафот кард, ин одам пеш аз тақсимоти молаш аввал пули ҳаҷҷу умрае бароварда мешавад, яъне ба сарфу хароҷоти як одам рафта ҳаҷ карда мебиёд, умра карда мебиёд, аз номаш бароварда мешавад. وجملة ذلك أن من وجب عليه الحج وأمكنه فعله وجب عليه على الفور. Яъне Ибни Қудома нақл дорад, мегӯяд, ки хулосаи калом ин аст, ки касе агар қудрати ҳаҷ рафтан дошта бошад, على الفور бояд равад, яъне фавран бояд равад. لم يجز له تأخيره, ҳаҷа ба қафо нагузорад. وبها وبهذا قال أبو حنيفة ومالك. Ва ба ҳамин сухан Абу Ҳанифаю Молик худашон дар мазҳаби Аҳмад ҳастанд, яъне гуфтанд дар боло, ки мазҳаби Аҳмадам ҳатмӣ ҳаст, ҳамин сол бояд рафт. وقال الشافعي يجب الحج وجوبا موسعا. Имоми Шофиӣ гуфтиянд, ки ҳаҷ воҷиб аст, лекин шарт не, ки ҳамин сол равӣ, вақташ васеъ ҳаст, гуфтиянд дар китоби Муғнӣ. Хоб, қавли саҳеҳ қавли мазҳаби имом Абу Ҳанифаю ҷумҳур, яъне ҳатман бояд ҳамин сол равад, ба қафо напартояд. Имоми Тирмизӣ раҳматуллоҳ алайҳ гуфтанд, ки باب ما جاء في التغليظ في ترك الحج. Боб дар бораи он ҳадисҳое, ки омадааст дар бораи غليظ, яъне дағал ва сахт гуфтан дар ҳаққи он одаме, ки ҳаҷро тарк кардааст, имконият дорад, вале нарафтааст. Ва як ҳадисро аз ҳазрати Алӣ радиаллоҳу анҳу ривоят карданд, ки пайғамбар صلى الله عليه وسلم дар ин ҳадис мегӯянд, ки من ملك زادا وراحلة تبلغه إلى بيت الله ولم يحج فلا عليه أن يموت يهوديا أو نصرانيا، وذلك أن الله يقول في كتابه: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. قال الترمذي: وفي إسناده مقال. قال الشيخ الألباني: ضعيف. Хулоса, дар ин ҳадис омадааст, ки касе қудрати сафар дорад, рафту омадро дораду ба сӯи хонаи Каъба моле дорад, ки рафта омада метавонад, лекин ҳаҷ накард, барои ӯ чӣ фарқ дорад, ки яҳудӣ вафот кунад аз дунё ё насронӣ, хоҳ яҳудӣ вафот кунад, хоҳ насронӣ. Яъне ин як навъи تغلیظ дар калом, яъне дурушт гуфтан дар сухан. Яъне гоҳо ба баъзе одамҳо сухани нек намефорад. Мардуми ҷои мо мегӯянд, ки тани сиҳат нафордагӣ мегӯянд, яъне гапи нағз намефорад, сахттар карда гуфтанд. Чунки Аллоҳ таоло гуфт, ки ولله على الناس حج البيت, ҳаққи Аллоҳ аст бар зиммаи мардум, ки ҳаҷ кунанд, агар қудрат дошта бошанд. ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Агар касе накунад, Аллоҳ таоло, яъне ба сиғаи куфр гуфт. Бинобар ин пайғамбар с хоҳад яҳудӣ мурад, хоҳад насронӣ мурад гуфтанд, яъне як навъи дурушт гуфтан дар амру наҳй аст, то ин ки таъсир кунаду равад, иҷро кунад. Хоб, ин ҳадис дар иснодаш мақол гуфтанд имоми Тирмизӣ. Ва як ҳадиси дигар мегӯем, аз Умар ибни Хаттоб асар аст. Ҳасани Басрӣ нақл мекунад аз Умар ибни Хаттоб, ки гуфтанд, ки لقد هممت أن أبعث رجالا إلى هذه الأمصار. Ман ният кардам, ки ба шаҳрҳо Чанд намояндаҳоро фиристоданд ба назди амирҳои шаҳрҳо. فينظروا إلى من كان عنده جدة فلم يحج. Нигоҳ кунанд, мардумро тафтиш кунанд, ки киҳое ки қудрати ҳаҷ дораду ҳаҷ намекунад. فيضربوا عليهم الجزية, ба онҳо ҷизя занад. ما هم بمسلمين، ما هم بمسلمين. Аз онҳо ҷизя ситонад. Ҷизя ин моле, ки мушрикҳо ва кофирҳо ба кишвари исломӣ месупурданд, чӣ хеле ки имрӯз мусулмонҳо месупоранд, аксаша, аз сабаби залилу хор будан, نسأل الله السلامة والعافية. Баръакс, ҷизяро имрӯз мусулмонҳо ба ғайри мусулмонҳо месупоранд, пештар акс буд. Хулоса, аз онҳо ҷизя гиранд. ما هم بمسلمين، ما هم بمسلمين. Онҳо мусулмон нестанд, онҳо мусулмон. Одами мусулмон пулаш набошадам, бечораҳо. Мана саволҳои мардуми тоҷики мо бинед: қарз гирифта равам мумкин аст? Яъне пул надораду рафтан мехоҳад. Ҳатто агар имконият бошад, шахси мусалмон ҳар сол рафтан мехоҳад, аз сабаби он ки ибодатро дӯст медорад, бандагиро дӯст медорад, шаоири Аллоҳро дӯст медорад. Чӣ хеле одам пул дораду намерад? Бинобар ин ҳазрати Умар гуфтанд, ки онҳо мусулмон нестанд. Табиати мусулмон ҳамин, ки дӯст медорад ҳаҷ кардан, ибодат карданро. Чӣ хел пул дораду намебиёд як бор ақалла дар умраш? Ин ҳадисҳо ин дар Сунани Ибни Мансур омадааст, Саид ибни Мансур, санадаш саҳеҳ аст. Сухани ҳазрати Умар дуруст аст, дар ҳақиқат ҳамин гапа гуфтанд. Ин суханҳо далолат мекунад, ки ҳаҷ фавран воҷиб аст. Касе қудрат дорад, бояд равад. Агар рафту вафот кунад, аз меросаш пули ҳаҷу умра бароварда мешавад. Инчунин кадом одаме ки вафот накарду муфлис шуд, тиҷораташ банкрот шуд, хулоса, ин одамам ҳаққи ҳаҷ қарздор боқӣ мемонад. Яъне فدين الله أحق أن يقضى. Пайғамбар صلى الله عليه, қарзи Аллоҳ таоло сазовортар аст, ки соф карда шавад. Яъне ин банда аз Аллоҳ таоло қарздор боқӣ мемонад, чунки Аллоҳ барояш имконият доду нарафт. Аксари мардум имконияти ҳаҷ рафтана надорад. Чӣ хел шумо, Аллоҳ барои шумо қудрат додасу намеред? Валлоҳу аълам.